Мана бародаро гови нав зӯйдагӣ гӯсалачаакаш як ҳафтаина шидагиай гӯсалаакаш бурае пародаи хеле карпат нестаю пародами светуш буркарпатуя. Масъалаи аҳлиши хӯрданаш ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. 12 литр бародаро беғарзи гӯсалаша як чош гӯсалаш мехӯра, саҳар бега 12 литр шир метея. Мақсад дандоношам 100%, ягон камбудӣ надорад, шохош кам таракӣ хеле безебтара, ине ки даҳанаш 100% сеюм гӯсалаша. ҳозир бародаро дандоношам нишон метем. Шир данеки мака ба дили пир гарантияш қатия 12 литр шир. Беғарзи гӯсалаша як чош гӯсала мехӯра, саҳар бега 12 литра. Тарбиятон аз боша, иншоалло мумкин боз зиёд кунам. Нав як ҳафташи зӯйдагиша. ҳозир бародаро дандоношам нишон метем. Дандоношам як тамошо кине бине 3 гӯсала кадагия. бе дандон оли сари дандона задагӣ нестай, 3 гӯсала кадагия. Масъалаи осонҷӯшиш конкретни осонҷӯша ине ки ширшам конкретни ғавз хушрӯя молоим душака. Нархи ина бародаро 14,500 сомон мегем. 14,500 сомон мегем. камтар муомила дора. Даставкашам ҳаста бародаро. 14,500 мегем, бо даставкашам ҳаст. иншоалло каси мол мекуна барака меёва. Масъалаи шириши хӯрданаш конкретни говайники. ҳозир ҷӯшиданашам нишон метем. чунчиш 100% ягон камбудӣ надорад. ширшам конкретни ғавса. солачаш осонҷӯшакае ки иншоалло кас мегира раҳмат.